Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомадед ҳама каса ба канали ман. Бонувони азиз, ма барои шумо як интернет-магазини беҳад нағза барои шумо пешкаш мекунам. Тавсия медиҳам ки бо нархи дастрасай, ҳам либосош сифати дараҷаи аълодай. Туркияй. Ина либосоша бинед духтаро чӣ хел хеле бофтагиёи мулоимакае ки дар бадан шинамай. Бо маъқули дилтона интернет-магазин шумо ҳамаи читона ёфта метонед. Ҳамчун сатрҳо доранд, сатрҳои рангу ба ранг, тамоми намуде ки шумо да маъқулай доранд. Осонак сатрое ки худаш тайёрай. Духтаро чизе ки шумо да мефора, шумо да хости дилтонай, дар номерош нависен, заказ кунен, дархост кунен, шумо да доставка мекунам. Тамоми шаҳрҳои Россия да доставка доранд. Боз группа доранд дар WhatsApp. Ман силкаша дар поён закрепит мекунам группашона. Ҳами хеб медароен сразу дар группашон борушна тамошо мекунен, маъқултона дархост мекунен. Духтаро бо ино канал доранд YouTube да Сано Shop номи каналшон. Силкаша дар поёни видео комментария да закрепит мекунам. Номерошонам, группашонам даромада дар ютубшон обуна шавен, подписатсия кунен. Духтаро бозам хел чизои новинкара мепартоянд, тамошо мекунен, борои навшона. Инам хел духтаро чизе ки шумо да маъқулай барои хешовандон, наздикон ҳамчун тӯҳфа, барои фасли хунукӣ либосои гармак барои худтон харидорӣ мекунен. Чизе ки шумо да мефора ҳамаша доранд духтаро. Ина номерошона мемонам, дар номерошон нависен, заказ кунен, доставка мекунанд. бонувони азиз, ман тарзи тайёр намудани пирожни зебраро барои шумо пешкаш мекунам. Беҳад болаззатай ва духтаро пироги зебра аз пирожни зебра фарқ дора. Пирог камтар сахттар мебиёвад дигахелай. И пирожни беҳад нозук, ранги бисквити тордбори мулоим. ҳами бисквит бо дараҷаҳои олиша. И рецепт авторския духтаро ман худам и рецепта ташкил кардагим, гӯё навистагим. И рецепта ман худам бировардагим бугум мешава. Духтаро лайка фаромӯш накунед, бо мо бошед. Тарзи тайёр намуданаш ба мо лозима 5 дона тухми дар ҳарорати хона мондагӣ гарм боша, ами хунуки бад набоша. Баъд шира гарм мекунем. 350 миллиграмм шира бинен, як коса пур нестай. Шир фарқ надора, шири бридагӣ қатъи ҳам мешава, шири кӯҳнаи истодагӣ қатъи ҳам мешава, хеле шири свежи ҳам набоша мешава, ҷурғот қатъи ҳам мешава духтаро. Шакар 1 пиёла, як пиёла пур бо нимта пури дига шакара. Анам хел бо венчикай миксере фарқ надора. Ман бо венчик кардистам. И миксери дастие ба мисли венчикай духтаро. Баъд какао 30 грамм какао дар корай. Як пачкаи кента бо зиёти 30 грамм какао барои ки хали шоколадни шавад, тёмни шоколадни шавад. Як стакана бинен ним зиёд равғанай. Равғани ҳами алейна растительни масла. Духтаро баъд орд 20 қошуқ пур ба пур. ҳами ҳар як қошуқа пур орд мегирем, 20 қошуқ боша. Шира гарм мекунем. Вақте ки шакар бо тухм камтар ҳал шуд, агар полни хали ҳал шудагӣ нестай, шакар ҳами хел мезанем. Камтарак намакам дора, тухмда андохта будам. Камтаракай шепотка меган ҳамиқа. Баъд шира ҳамроҳ мекунем, шири гарм ва равған. Ҳамихел камтар мекобем, орда ҳамроҳ мекунем. 20 қошуқ орда бо разрихлитил, як пачка разрихлитил ҳамроҳ карда мекобем ба венчик. хубтарш ба венчик кунен духтаро, ба миксерам накунен мешава, лекин беҳад болаззат мешава. Баъд пироги зебраро хали як қошуқ пироги аз тестаи сафедаш, як қошуқ аз шоколади меандозем ва камтар дигахелай. Ба рецепти ӯ бо камтар дигарай. Ма ира ҳамихел оз нишон метим чӣ хел мекунам и зебра пирожниша. Вақте ҳамроҳ кардем орда бисквит мо на сустай бинен, на сахт бинен чӣ хел нозук мебиёя. Анам хел мегирем, ду тақсим мекунем.
камша недухтаро ҳамихел бисёр тарша мегирем, ду тақсим мешава. Баъд какаваро ҳамроҳ карда бо элак ҳатман бехта мекобем. ҳамихел шоколадӣ мешава. Агар шумо дар дигар давлатҳо бошед, какаваи нағзи ҳамо истифода мебурдагитон мешава. Ма дар Тоҷикистон касе ҳастай, какаваи кенд истифода барен, ма кенд истифода бурдистам. Нағзай дар духовкаи одил пухтистам духтаро дар ҳарорати 180 градус. ҳами пирожни зебрара 180 градусда пухтистам. Бисквитора 170 градусда мепазам дар одил. бисквитои хали торт классическира бо камтар нозуктар мешава, фарқ дора, барое ки и шир руған дора, вай тухми холияй духтаро бо ордай камтар баланд мони, сухтанаш мумкинай. И барои духовкаи одил да мегӯм. бисёриҳо савол метиҳанд духтаро барои духовкаи одил бисквити классический беҳад нозукай, мумкин як тарафаш баланд шава, як тарафаш паст шава. Шумо кӯшиш кунед ки дар духовкаҳои баланд боша истифода барен, якта бигирен духовкаҳои калон, вайда ҳамаи чӣ бо дили пур пухта мешава. ма рисковат карда мепазам дар духовкаи одил. ҳозир ҳамин духовкаи одил да пухтам, байниш да пухтам. И ширу руған кирдоштак бо хеле дили пур қати пухтам духтаро. вақте ки песочни боша халиё мешава духовкаи одил да пахлава пази, песочни чизо пази. фақат ами бисквити классический нозуктарай. беҳад эҳтиёт мекунӣ ки насӯза. ина духтаро бинед пухтай хуш шурӯъ мепаза. нигоҳ карда меистен ки болош спиралаш ҷавз мешава одилда насӯза. и барое ки бисёр барои духовкаи одил савол метиҳед, ман хостам дар ҳамин видео бугум ҳама буфаҳма, ҳамада ки ҳамахел эҳтиёт карда мепазен. и пирожнимон духтаро ҳамахел объёми хушрӯкардагӣ, объёми баланд, мулоим. ҳозир мебурам ба бубинед хунук меша. баъд сахарни пудра кунед, гарму гарм накунед ки сахарни пудра об мешава. вақте хунукак шуд баъд мекунед. шумо метавонед ки бо ҷироғот ҳам истифода барем, бо кефирам, ба ҷои шир ҷироғот ё кефир. ҳоли и саволо мешавада мепурсанд духтаро. ҳеҷ гап надора. ҳами 300 ҳами грамми гуфтагӣ ма ҳами гуфтагӣ ма хати кунед, ранги ҳами мебиёя. ягон секрет надора. ҳамаша ма фаҳмондагиам. вақте ки меша ки каму зиёд меандозен, баъд ягон ҷош нодуруст мешава. ҳами чӣ хеле ки ма фаҳмондам, ами ранги гуфтагӣ ма кунед. ина болоша бинед чӣ хел мебиёяд духтаро. и пирожни зебра болош сиёҳ мебиёяд, тагиш сафед мебиёяд. аҷоиб болаззат. ҳамихел бӯи ҳами пирожни хонаро фаро гирифтагиай духтаро. беҳад ҳами чизи бамазза бо ҳами запахшам хушрӯвай. саломат бошен дӯстони азизи ма ки бо мо буден, дастгирӣ мекунен. раҳмат барои комментариҳо, барои лайкҳо. бисёр пухтупазорам мепурсен. ма иншоаллоҳ ҳамин чизе ки аз дастам биёяд пухта парфтан мегирам барои шумо. рецептҳои нав ба нав, қате ки рецептора бисёрша ма худам менависам, худам ҳамихел ташкил мекунам рецепта барои шумо. бо ҳами саволе ки апаҷон ба қошуқ ҳамхали чизо бикунем ки мо тарозу надорем, ман кӯшиш мекунам ки ҳамихел чизе ки шумо мехоҳед бо хости шумо пешкаш кунам. дӯстони азиз, ҳамихел ма камтар хунук шуд, ба сахарни пудра кардам. раҳмат барои дастгиритон, подписчикои беҳтарини ман. шумо ҳаматон беҳтаринен. чизе ки ма абзор нишон метиҳам ҳамаш бо дили пуррай. чизе ки ма мехарам ма ҳамун магазина барои шумо тавсия медиҳам духтаро. и хеле нестае ки ма маҷбур шуморо ягон чиза нишон диҳам. не духтаро, барое ки вақте ки чизе ки мада маъқул мешава ма худам мехарам, ман мехоҳам ки шуморам бидонен ҳамин чиза бирен барои худтон бигирен. ҳозир ма планода бо бисёр чиҳо ҳастай барои шумо навор карда мепартом. барои чизое ки ҳамин занҳо дар корай, занҳои мо мехоҳанд, бо бисёришон дар ғарибиам. та ҳастай одаме ки дар Тоҷикистон ҳамин ҷора намедона. хеле хурсанд мешаванд. бо беҳад суханҳои нағз менависанд. подписчикои худам ман мешиносам ки инсонҳои хубанд. ина духтарои хушрӯи ма
пирожнӣ тайёр шуд. Пирожниро хел бридам. Бинен ҳами ҳози пухтагии пирожнӣ ма ҳамаш ровни омадагия, яхел омадагия дар лист. Бинен духтаро, ман имрӯз бо салат кардам. Салати инами ҳафранг меган, бе колбаса, бе мирғ, бе гӯшт, бе ҳеҷ кадагим ки хиштоманам омадагия. Хиштомани ман намехӯра хеле гӯштора, колбаса хеле чизо намехӯра. Ман хеле бе ҳеҷ кардам. Беҳад хелам бамаззак мешава. Ҳафранг дар канали ма чанд бор кардагим, рецептош ҳастай, осонай. Капустай свеклай, капусташ свежая духтаро, свеклаво инҷа сирай, свекла ҷӯшондагия, салати сабзигия, картошка бирён кардагим, жарид, баъд тиёрка гузарондагим картошкара, як хел омадагия. Баъд зелёни горошек, болошда майонез. Беҳад бамазза мешава ҳамин салат. ҳай бо кадоме ки мехӯрам, мирғ қатъиан бикунем, мирғ мехӯрдагиё. Медонам ки бисёриё колбаса намехӯранд. намехе салати бамазза, ҳам диетический. имрӯз духтаро ман авранг рафтам. Аврангда 50% скидка шудай, посудаҳош скидка шудагиай, 20% да техника шудагиай, 15-20% да техникаошай. Ман харидорӣ кардам 2 намуд корча. Ай фирмаи физменай даруни ҳамо аврангдай. Инам хел кавлесча гирифтам. И бамбукови будай. Маъқул шудак. И скидка қатъия 20% скидка. Ина медонам 18 сомон буд, 8 сомон шудай. 20% скидка. Инаи корчо 54% скидка, 120 сомон буд, 54 сомон як донаш. Корча сифатшам хел зур. Мада маъқул шуд. Ман худам да харидам. То 3 декабр кадом мехоҳа равен харидорӣ кунед. Видеои оянда магазини абзор кардагим, тамошо кунед. Чизе ки мехоҳем бирен харидорӣ кунед. Не равғангиракай духтаро. ҳам хел равғана мегирӣ, мемонӣ тайёр. Вақте ки ягон чи пухтӣ дар пеши тайёрак. Баъданам хали прихватка харидам. И силиконаш тозаи аҷоиботай, барое ки майкорон харидагӣ мабинем фарқ дора. ира майкорон 8 сомон харидам. И дар авранг 38 сомон, 20% скидка қатъи 28 сомон шуд. 38 сомон буд, 28 сомон шуд духтаро. хай качество фарқ дора. Якта мегирен, качественӣ гирен, хубай. айни корон фақат ҳамин чизои ҷӯша қапида мешава. Листи духовкада вай мешава. Ба фикрам об мешава. Баъд духтаро бони хали зардака диден, яи падложка барои кафгир, кавлес барои пеши духовкада мондан. 10 сомон шудай. Скидка қатъи 10 сомон шудай. 50%, 30%, 20% даруни посудош. Видеои оянда мепартом, тамошо кунед. Чизошон ҳам хел посудош арзон шуда, баи фирмини духтаро фарқ дора. ҳам хел корчош мада маъқул шуд. Нержавикаш аҷоибот. Корчои ҳамо профессиональные да, хеле простой нестай. Инам хел чизако ма харидорӣ кардам, барои шумо нишон додам. Саломат бошед дӯстони азиз, бо мо буден. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.